озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст бори дигар қудрати китоб ва тавоноии илму донишро таҷассум намуда дар замири ҳар наврасу ҷавон рағбати воқеиро нисбат ба китоб ва мутолиаи он бедор намуд. Меҳрнигор Ашурова, сокини ноҳияи Сино, бо иштироки фаъолона ва ҷавобҳои пурра ба суолҳои аъзои ҳакамон дар номинатсияи сеюм адабиёти муосири тоҷик собит намуд ки воқеан рағбати зиёд ба китобхонӣ дошта кӯшиш намуд то миёни дигар иштирокчиёни даври дуюми озмун иштирокчии фарқкунанда бошад. Ба андешаи Меҳрнигор хондани китоб ва асарҳои бадеӣ инсонро комил, фурӯтан ва таҳаммулгаро мегардонад ва китоб дар ҳама давру замон ва лаҳзаҳои ҳаёт дӯсти инсон аст. соли якум аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик иштирок менамоям. ман дар соли аввали иштирок намудам сазовори ҷои дуюм гаштам ва мехоҳам низ дар даври сеюми озмун ба даври ҷумҳурӣ роҳхат ёбам. ман 120 ғазал, 100 рубоӣ ва 80 номгӯи асарҳои насрро мутолиа намудам. аз миёни асарҳои мутолиа кардаи ман ба ман ин асарҳои устод Садриддин Айнӣ ба монанди Мактаби кӯҳна, Ғуломон, Ёддоштҳо ва Одина хело писанд омадааст. падару модари Меҳрнигор кӯшиш намуданд то барои хондану дониши баланд гирифтани фарзандашон дар хона шароити мусоид фароҳам оваранд. дар ин баробар кӯмак ва дастгирии омӯзгорон низ назаррас аст. Ашура Меҳрнигор яке аз хонандаи фаъоли синфамон ба ҳисоб меравад. Меҳрнигор ҳаматарафа ҳамчун хонандаи фаъол интизоми намунавӣ дорад. вақти бештари худро дар хондан сарф мекунад. ман фахр мекунам ки Меҳрнигор ҳамчун хонандаи фаъол дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок карда сазовори ҷои намоён гардид. пас аз роҳат гирифтан ба даври шаҳрӣ акнун Меҳрнигор бо талошҳои пайваста кӯшиш менамояд то дар даврҳои минбаъдаи озмун ҷойҳои намоёнро сазовор гардад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст ки бевосита бо иқдоми пешвои миллат 6 сол инҷониб дар мамлакат баргузор мешавад, яке аз роҳҳои асосии ҷалб кардани ҷавонону наврасон ба китобхонӣ, тарғиби мутолиаи пайвастаи китоб, рӯ овардан ба фарҳангу маърифат ва ба сарчашмаи бузурги маънавиёт мебошад.